Ҳами гӯш кун мара, бачам. Хонаи амакӣ пеш бассейн дора. Фаҳмидӣ? Ҳамунҷа нигоҳ ку, қатъи ҳамин бачаҳо амакӣ ки бозӣ кардӣ, обозӣ кардӣ, бугӯ бо кам-кам нигоҳ кун, о ту аласӣ. Фаҳмидӣ? Ғутак зуда метонум. Ғутак, ғутак бизан, нигоҳ ки бо ғарқ нашай дар об. Фаҳмидӣ? О, чӣ хирай бассейнаш. Баъд гӯш кун мара. Ҳо ту бисёр баъд об хунук дар будурай, баъд ҳолатат безебай. Яке мабодо як пешовут гирифт, бо пешову нагӯй. Калимаи дағалай. Фаҳмидӣ? Бугӯ ки ушток, уштоккашӣ мерам бугӯ. Фаҳмидӣ, ки масалан вай шидӣ? Во, уштоккашӣ? О. Майла, майла. О, о, нигоҳ ку, бачам, дар уҷа рафти беодобӣ накӯ, амакита ғам нате. Фаҳмидӣ? Майли, хоб шудааст. О, у шаҳр ай, менталитети шаҳр ай қишлоқ фарқ дорад. Фаҳмидӣ гап моохия? О, гапома дар ҳошат бигӣ. Фаҳмидӣ? Ҳамин вақте ки пешовут гирифт, бо нагӯй дар уҷа ки пешовум гирифт. Уштоккашӣ мерам бугӯ. Уштоккашӣ мерам, а? Амакиму бугум? Майли, майли. Биё, бубро. О, аёдат набуроя. Раҳпулӣ дорӣ, а? Дорум, дорум. Як ҳафта пас дарсо сар мешавад. Бо ба амеди обозӣ намони ай дарсо. Тез биё баъд як ҳафта пас. Майли, хай отуҷон. Хай. Шурӯъ бира. Кани, кани, бачаҳои ма, о? Дидӣ очаш? О, дидам. Бачаҳо ма, ҳа? Мегу мардак. Як съёмкашон кунам, а? Ой, мара гӯш кун. Мегу ман кӯдакода барои хурсандишон ҳамҷа бассейн сохтишон. Хоб. Мегу ман як лимпопои дига бисозишон. Э, ма аллакай гап задаги, мози миёран ай Дубай. Ягон проблема нест. И ягон про... Е кия? Е, ай куҷо омадӣ? Ман хона омадам. Кира пурсидӣ? Дадам рой кард, отам. Пули таксиро дод, таксиро шиштум омадам. Омадам, хонро омадам, либосам алиш кардам ва обозӣ омадам. Э, беадаб, беадабӣ накун. Хушрӯ кади бачаҳои ма обозӣ ки, фаҳмидӣ? Хушрӯ обозӣ ки бо обшона тибо. Кани шер бачаҳои оташ? Оҳо. Мардак. Оҳо. Э, мардак. Эмон обозӣ кунад, дар хичон бассейн надошта бошанд. Хай гудак ҳавас кадай омада як. О, ҳавас кадай гоҳ-гоҳ нусанди кесай, нопурсида як рӯз дига омада буд. Ин либосҳои мара ки ҷо пӯшидаӣ? Мардак дар сари тор кашоб, дар сари тор пӯшида омада. Ина чӣ бугум ай гудака? Ира ма чӣ бугум? Ина баяд чӣ мегӯӣ? Мегӯӣ гудака. Ина гудака пиша мегирӣ, ина ба итари мекунад. Амаки. Э, амаки. Амаки. Э, амаки. Амаки. Чӣ мекӯбӣ дар нисфи шаб? Тинҷе? Амаки, ман ушток дорум, уштоккашӣ мерам. Уштоккашӣ? О. Ай дар бачаҷонам, бира. Бира хоб ку. Бира хоб ку, оли нисфи шаб ай охи. Саҳар кишид ба мера ушток мекашӣ. Фаҳмидӣ? Не охи, ман ушток дорум. Уштоккашӣ форидесай ман. Бачаи ганда нашо охи. Бира сар тамом хоб ку, шаб ки рӯз шид, ба чанд қай бифората ушток бикаш. Ба ҳар ду мо ушток мекашӣ. Майла, бира хоб ку. Бира. Не охи, ман уштоккашӣ мерам. Ҳама кӯдакҳоро бедор мекунӣ, иҷа биё, пеш биё. Пеши ман биё. И бехиюши ман биё. Майлаш, о саат бехиюши ман ушток бикаш ки бо кӯдакҳо бедор нашаванд. Салом алейкум, дӯстони азиз. Агар ҳуҷҷатҳои шумо тамом шуда бошад, мехоҳед аз граниси Қазоқистон бигзаред? Марҳамат, ба ширкати Муиддин занг занед. Худо хоҳад шуморо бемушкилӣ бурда меорад. Суроға метро Водный стадион. Антони кони карте хони ко Антони. एक जला था जमा होसिनो амал Акбал Антони метони. Э, Исфандиёр? Лаба як сади. Дидӣ ҳамсояро нигоҳ кун? Бо ҳаму? Э. Марги ҳам хеле ҷавонӣ. Э ман дар ҷои вай бошам ку инами замин бикаф ки бидром. Бовар ка ака. Ай рӯзе ки ҳамин мошини гирифтай, кораш ҳар рӯз анам хеле ай. Бовар мекунӣ ё не? Э мо ҳам мошин дорем, ин кора намекунем, охи ҳама мардако мошин дора. Нахуд ту ҳамин кора бикунӣ. Э айб, э айби, таппа тайёр ай, таппа тайёр. Э биё бирем бифаҳмонем шо одами хеле намеша. Э биё иҷа. Биё Биё иҷа. Ҳамсоя. Ҳамсоя. Э ҳамсоя. Ҳамсоя. Иҷа биё. Иҷа биё. Э иҷа биё. Иҷа биё. Э иҷа биё. Иҷа биё. Мефаҳмам гапа. Бидам бидам иҷа биё. Э не ки ҳамсоя рӯз надоде, дар ҳамин рӯзи истироҳатӣ мемонӣ як чорта зана қати истироҳат кунем, як камтар хонада шинем, охи тинҷай ҳамсоя. Э хока тинҷай, ту ниё кида ҳамсоя, як бача ки ҳамин чор кас медидагӣ, ту нахоҳ ҳамин корро кунӣ. Э ман дар ҷои ту бошам замин бикаф ки бидром. Э айба, э айб. Э ай майла, э убола, э убола, диги кор накун. О чӣ кор кардам шумо фаҳмоне ҳамсоя, чӣ кор кардам, чи уболай меги ва ҷанга бардоштем, ман нафаҳмидам тинҷай ака. Аки Саъдӣ, бар фикрам ин ҳамсоямон бисёри бисёр занкалон айда, занкалон. Э бародар ҳамсоя, шумо як бифаҳме хехда айда бо баақлтари калонтари ака. Кияй занкалон? Ман занкалон нестам. Не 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 не, ба фикрам занкалон не, и джентлмен ай, джентлмен. Э не ким қимоб каде, на джентлменем ака, на занкалон мо. Ман нафаҳмидам ака, чӣ мақсад доред шумо фарёд каде мара Хай ака? Гӯш ка ҳамсоя, мара гӯш ка. Бар фикри ман бисёри бисёр ту занта дӯст медорӣ. Э ман умуман занро дӯст намедорам ака. Чӣ? Тамоман дӯст намедорам ака. Чӣ? Занта Ман дӯст намедорӣ? Э, не ох, ман дӯст намедорам. Э биё моне ҳамсоя, ман ҳамин як мошида ки ҳамин шуморо аҳамият метум, ҳамин як мошида ку, инам хе миёй ку, инам хе дурӯӣ мекунӣ, янгам мефуроя. Рост Э мегӯяд. ақлан ҳамин дилет дар худат намесӯза. Э ҳамсоя, дилам дар худам намесӯза, дилам дар мошинам месӯза. Чӣ хе? Вай хонасӯхтии занак ҳамин дари мошина сахт мепӯша. Э!